ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. дӯстони азиз, ҳозир мехоҳам шумода як намуд новинка омадагиай аз гирбишин нишонтим аз наздик. Марҳамат, ино барошон як бистай, як либосаш 3 метр туғри кардагиай шумода кирта мешава. Марҳамат, чанд ранг дора, нархаш 150 сомонай. касе ки бисёр мегира, опт мегира, арзон мешава. Нигоҳ кунед, и блеску иё ниги нестан, ино блескан аз хичонан заводскоя, и намерава блескаш. Мана сахтай. аҷоиб рангакои хушрӯ. Нигоҳ кунед, барои арӯсҳоям, барои мисол маълимаҳоям нағзай. Бисёр ҳам нусхаи хушрӯ омадай. Гирбишин бе чехол пӯшида мешава. 4 та ранг. бори дигар такрор мекунам, як либосаш 150 сомонай, 3 метра як либосаш. Барошон 150. хулас метавонед дархост кунед. боварӣ дорам ки пушаймон намешавен, барои ки аҷоиботай. ай пеш сабукакан нигоҳ кунед, биред гирбишини сабуки хушрӯ. ассалому алайкум дӯстони азиз, мехоҳед ки дар хона шишта маблағҳои нақс кор кунед, пачка коробка бор зиёдӣ маҷбурӣ нахаред. ширкати атомӣ шумода беҳтарин варианта пешниҳод мекунад. дар 6 моҳ ҳамалӣ як бор харид мекунед ва соҳиби ойлик мешавед. харид маҷбурӣ нест, регистратсия бепул, ойликҳои нағз, беҳад кори осон. рақамҳо дар рӯи экрана, оиди кор ба нави 0 шумода мефаҳмонем.